Дёрон азиз, салом алейкум. 14 майи соли 2025 мебошад. Қарор дорам дар боғи худам ноҳияи Варзоб деҳаи Чорбоғ. Ана ин боғи ман, барои ки бисёриҳо мегӯям ки боғ надорӣ чӣ воима дорӣ. Барои ҳамин гап нашавад, ана ин боғи ман 1 гектар. Ва ба шумо нишон медиҳам пайванд мегӯям. ин чормағзро дар ёди кадоме бошад, агар подписчикои кӯҳна бошад медонанд ки ман дар даруни дохили қутича чормағзи хитоиро решадор карда оварда дар боғ шинондам. аз ҳамон чормағзе ки шинондагӣ будам ҳамҷо 6 дона, 1 донааш монд, чунки ха беобида охи беобия падараш лаънат. мана имрӯз мо чӣ кор кардем? Имрӯз мо гирдашро мулоим кардем, тагашро алаф хомондем, болои алаф порӯи тар партофтем, аз болои порӯи тар 2 сатил об рехтем. порӯи тар ниҳоят барои чормағз нағз хизмат мекунад. ҳоли мо об рехтан мегирем, ҳамин шираи ҳамин порӯи тар ба чормағз меравад, ҳамин чормағзро дар ёдтон гиред ки мана қадаш 1 ваҷаб аст. ана баъд аз 2 моҳ ман ба шумо нишон медиҳам. инро сероб мекунем, сатил хати об метиҳем. ҳоли об зада истодаем. агар оби мо биромад, ин боғ мо як биҳишт мешавад, чунки сероб мешавад. ҷое ки об аст, обудонӣ гуфтанд. ана ҳамдёрон азиз, ин чормағзи хитоӣ аст ки ман аз донааш баровардам. акун мебинем ки ин чормағз ба мо чӣ чормағз медода бошад. якта монд аз ҳамон 6та ҳамхел қатор буд. хай беобишам вазвенда. ана ҳамдёрон азиз, мана ана ҳамҷош медавад. акун имрӯз топагая марказаш медавад. ман чили ки гуфтам ба шумо, баъд ина формировка мекунам, нишон додагӣ будам, баъд ба шумо нишон медиҳам. ҳамдёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.